саволҳои пайдарпае ки дар ман мебиёяд, бисёртар мушкили занҳояин. Мегӯям ки рашкуна чӣ хел идора кунем, рашкуна идора карда наметавонем. вақте ки дар ҳолати рашк мекунанд, дар ҳамон ҳолати рашк ба шавҳар чун беномус мегӯянд ва ҳаромӣ мегӯянд шавҳаршона. гапҳои хеле қабеҳ мегӯянд, ҳатто маҷбур мекунанд ки ҷавоби маро бите. Ман хатити дига зиндагӣ намекунам. рашк хуб нестай, барое ки рашки айҳад зиёд моро ба хонавайронӣ бурда мерасонад ва моро ба бемориҳо дучор мекунад. ин рашк айҳои дӯстдорӣ гуфта занҳо худшона баъзанаш худкушӣ мекунанд. барои идора кардани рашктон кофист ки донед шумо беҳтарин ҳастед барои шавҳартон. ин кифоя аст, шумо беҳуда рашк намекунед. агар дигарро айхтон боло медонед, пас маълум аст ки шумо рашк мекунед. чӣ фикр доред, барои чӣ мо аз якдигар меранҷонем, хафа мешавем? аслаш аз сабабе ки моро ягон кас хафа мекунаду ки меранҷонад, суханҳои қабеҳ мегӯяд, аз ин сабаб не. бисёри ҳолатҳо ба мо аз якдигарамон дигар чизҳоро интизор мешавем ва дигар чизҳоро талаб мекунем, лекин дар ин бора намегӯем ва мо хайрон мешавем барои чӣ мо дигар чизро хостему, дигар чизро мехостему, орзу мекардему, ин одам бо мо дигар хел муносибат дошт ва чизе ки мо мунтазир будем, чизе ки мо орзу кардем дар хаёламон, дар фикрамон, ин одам дода натавонист. мақсад аз ин чиз дар он аст ки бо якдигар гап заданро ёд гиред ва шарт нест гап задан барои ҷавоб додан. бояд ки шумо аввал вақте ки одам гап мезанад гӯш кунед то охираша, қабул кунед, баъдан ҷавоб диҳед. лекин мо гӯш мекунем барои ҷавоб додан, барои гап гардондан. ин нодуруст мебошад.